шоҳмот, бозии шоҳон. маънои аслаш кушта шудани шоҳ мебошад. ҳар сол археологҳо маълумотҳоеро пайдо месозанд, ки гӯё дар Амрико, Ҳиндустон, Ҷопон ва Чин аз рӯи як қоида ин бозӣ иҷро карда мешуд. яъне ҳамон вақтҳое ки на ҳавопаймо буду, на интернет. ин бозии кайҳонӣ аст, чӣ тавре ки дар Ҳиндустон бозии шоҳон ном мебурдандаш. ба наздикӣ олимон муайян намуданд, ки ДНК-и код аз 64 элемент иборат будааст, мисли тахтаи шоҳмот, ки аз 64 катаки сафеду сиёҳ иборат аст. барои чӣ сафеду сиёҳ? барои он ки зиндагии мо ду паҳлӯи муқобил дорад, марду зан, хубиву бадӣ. шоҳмот ягона бозие мебошад, ки таърихаш аниқу дақиқ муайян нашудааст. аз давраҳои пеш то инҷониб ҳаводорони зиёде дорад. чорумин чемпиони ҷаҳон аз рӯи бозии шоҳмот Александр Алехин чунин гуфта буд: маҳз ба туфайли шоҳмот ман хислати худро идора кардам. дар шоҳмот шумо метавонед устод шавед, агар хатогиву норасоии худро дарк кунед, айнан ба мисли зиндагии муқаррарӣ. ҳамин аст ки солиёни зиёд шоҳмот инсонҳоро хурсанд мекунаду равиши зиндагиашонро дигар. дар бораи он бузургон Умар Хайём, Фирдавсӣ, Шекспир, Волтер, Гёте, Толстой ва Тургенев суханони пурарзише гуфтанд. шоҳмот ягона бозиест, ки мавқеи худро ҳатто дар асри техникаву технология гум нахоҳад кард. дар тамоми дунё миллионҳо ҳаводорони худро дорад. Паскал чунин гуфтааст: шоҳмот ин обутоби майнаи сар аст. яке аз ҷабҳаҳои мусбати шоҳмот ин дуруст андешидан ба ҳисоб меравад. агар кӯдак аз синфи якум ба бозӣ кардани шоҳмот машғул шавад, қисми чапу рости майнаи сараш яку як бора кор мекунад. қисми чапи майнаи сар вазифаи мантиқиро иҷро мекунад, яъне кӯдак метавонад мантиқан биандешад. қисмати рост бошад, вазифаи эҷодиву тахайюлиро иҷро хоҳад кард. маҳз шоҳмот имкон медиҳад, ки ҳарду тарафи майнаи сар ба кор бурда шавад. ин минбаъд низ барои дуруст андешидану дуруст қадам гузоштан имконият пеш меорад. пайдоиши шоҳмотро таърихшиносон ба асри 6 мелодӣ дар Ҳиндустон бо номи чатуранга медонанд. баъзе қоидаҳои шоҳмот дар замони Хусрави як пайдо шудааст. замоне ки лашкари Сосонӣ ба давлатҳое ки дар ҳамсоягии Ҳиндустон қарор доштанд лашкар мекашад, дар ин вақт дар бозии шоҳмот тағйиротҳо ба амал меояд. насли минбаъдаи шоҳмот дар Арабистони ҷанубӣ бо номи шатранҷ дар Чин бошад, сеансӣ дар Таиланд макрук ва дар Ҷопон бо номи сиёгӣ машҳур мегардад. шоҳмот дар асри 9-10 аз дасти арабҳо ба дасти аврупоиён меафтад. бозингарони Аврупо ба шоҳмот қоидаҳои навро ворид карданд, ки он боиси пайдоиши бо ном шоҳмоти классикӣ гардид. қоидаҳои ҳозираи шоҳмот дар асри 19 инҷониб мавриди истифода қарор дорад. соли 1886 мусобиқаҳои шоҳмот шурӯъ гардида, аз соли 1924 Федератсияи байналмилалии шоҳмот мусобиқаҳои гуногунро доир ба шоҳмот гузаронида истодааст. ҳангоми бозии шоҳмот қабл аз ҳама зеҳн дар ҳаракат мешавад ва фикр ба кор медарояд. фикр ва андешидан меҳвари кори бозингарони шоҳмот аст. ин аст ки Фирдавсӣ дар ин кор покиза рой оварданд гуфта, тозаандешӣ ва ройовариро мавриди назар қарор медиҳад. албатта ин танҳо назари Фирдавсӣ нест, балки асли бозӣ аст, ки ҳамагон ҳангоми мутолиаи бозӣ мушоҳида мекунанд. таҳрики зеҳн, завқ додани андеша ба сӯи дарки муаммо ва мушкилот, таҳаммул дар мушкил, мулоҳизаи дақиқ ва тӯлонӣ ҳангоми бозӣ амалҳоянд, ки дар бозии шоҳмот авлавият доранд. бозӣ дар рӯи тахтае сурат мегирад, ки ба 64 квадрати якхела тақсим карда шудааст. ҳар кадоми онҳо майдон ном доранд. ин квадратҳо бо навбат ду хел ранг карда шуданд: сиёҳ ва сафед. квадратҳои сафед майдони сафед, квадратҳои сиёҳ бошанд майдонҳои сиёҳ номида мешаванд.
дар қаторҳои рости тахтаи шоҳмот ду майдони якранга ҷойгир шуда наметавонанд. тахтаи шоҳмотро дар рӯи миз кушода диққат додан лозим аст, ки он дуруст гузошта шавад. аҳамият диҳед, ки майдони кунҷи рости ба шумо наздики тахта сафед ва сиёҳ аст. агар сафед бошад, пас тахта дуруст гузошта шудааст. агар сиёҳ бошад чӣ? дар ин маврид тахтаро ҳамин тавр гардонидан лозим аст, ки майдони сафед ба тарафи дасти рости шумо мувофиқ ояд. бояд қайд кард, ки муҳраҳо ҳам бо ду ранг тасвир ёфтанд: сафед ва сиёҳ. ҳайати муҳраҳои ҳар як ранг аз шоҳ, фарзин, ду рух, ду фил, ду асп ва 8 пиёда иборат мебошад. ҳар як бозингар ду катаки ба худаш наздикро бо муҳраҳои худ банд мекунад. ҳар як катак ё майдон номи худро дошта, аввал номи сатр, яъне ҳарфҳо аз тарафи чап ба тарафи рост бо ҳарфҳои хурди лотинӣ А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H ишора шуданд. аз тарафи паҳлӯӣ бошад ададҳо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 дарҷ гардиданд. чӣ тавре гуфтем, ҳар як катак номи худро дорад. масалан, ана ин катак А1, А2, А3, А4 ва ҳамин тавр то А8 рафта мерасад. ин катакаш бошад Б1, Б2, Б3, Б4 ва ғайра. катаки дигар С1, С2, С3, С4 то С8. дар ана ин қатор Д, яъне D1, D2, D3, D4. инаш Е, F, Ж, H. хулас ҳангоми бозӣ ҳар як гардиш сабт карда мешавад. чӣ гуна? бубинед. пешгард аз Е2 ба Е4 ҳаракат мекунад. рақиб ҳам ҳамин гуна бояд ҳар як гардишашро сабт кунад. дар бораи тахтаи шоҳмот ҳарф задем. акнун дар бораи ҳар як муҳра сухан меронем. аввал оғоз мекунем аз шоҳ. маънои калимаи шоҳ ба ҳама маълум аст, яъне шоҳ идоракунандаи давлат. мат бошад маънои мурданро дорад. барои ҳамин агар рақиб мат кунад, бозӣ ба анҷом мерасад. шоҳ муҳраи аз ҳама муҳим дар тахта ба шумор меравад. биёед меомӯзем, ки шоҳ чӣ гуна ҳаракат мекунад. шоҳ ба кадом тарафе хоҳад ҳаракат мекунад. танҳо як катакӣ. шоҳи сиёҳ ба 8 тараф метавонад ҳаракат кунад, мисли шоҳи сафед. як қоидаи оддӣ аст: шоҳҳо ба якдигар наздик намешаванд. ин маънои онро дорад, ки ҳардуи онҳо дар катакҳои ҳамсоя наметавонанд ҷойгир шаванд. дар ана ин ҳолат шоҳи сафед метавонад ба 5 тараф тоб хӯрад. шоҳи сиёҳ ҳам ҳамин гуна ба 5 тараф имкони ҳаракат карданро дорад. барои чӣ на ба 8 катаку, танҳо ба 5 тараф? барои он ки ба ин се катак на шоҳи сафед ва на шоҳи сиёҳ имкони ҳаракат карданро надоранд. чӣ тавре гуфтем, аз рӯи қоидаи шоҳмот шоҳҳо набояд дар наздикии ҳамдигар қарор гиранд. ин яке аз қоидаи ниҳоят муҳими шоҳмот ба ҳисоб меравад. фарзин дар бозӣ муҳраи муҳимтарин баъди шоҳ ба ҳисоб меравад. дар баробари ин муҳраи боқувваттарин ҳам шуморида мешавад. агар дар бораи ҳаракатҳои фарзин ҳарф занем, худ аз ин воқиф мешавед, ки чаро пурқувваттарин ба шумор меравад. фарзин ба таври диагоналӣ, уфуқӣ ва амудӣ ҳаракат карда метавонад. яъне ба кадом самте ки хоҳад имкони ҳаракат карданро дорад.
бояд гардиш аз як тарафи тахта ба тарафи дигари тахта бемалол метавонад ҳаракат кунад. бояд қайд кунем ки ҳамаи муҳраҳо дар марказ нисбати қарор доштан дар як тарафи тахта пурқувваттаранд. агар дар ёд дошта бошед, шоҳ дар марказ имкон дошт ба 8 тараф ҳаракат кунад. дар як тарафи тахта агар ҳисоб кунем, танҳо ба 5 тараф имкони гардиш карданро дорад. ҳам шоҳи сафед ва ҳам шоҳи сиёҳ. фарзин ҳам ҳамин гуна дар ин маврид имкони зиёд гардиш намуданро дорад. агар онро ба як тарафи тахта барем, пас имконияти гардишҳояш камтар мегардад. донистани ин ниҳоят муҳим аст. ҳангоми бозӣ ба кор меояд. акнун дар бораи рух ҳарф мезанем. баъди фарзин рух муҳраи боқувваттар ба ҳисоб меравад. рух танҳо ростхата ҳаракат карда метавонад, яъне ба шакли амудиву уфуқӣ. нисбати фарзин танҳо ба шакли диагоналӣ ҳаракат карда наметавонаду халос. хусусияти фарқкунандаи рух аз фарзин дар он аст ки дар кадом тарафе набошад, як хел ҳаракат карда метавонад. яъне ҳам ҳангоми дар марказ будану ҳам дар як тарафи тахта ҷойгир шудан имкони як хел гардиш карданро дорад. агар инро дарк накардед, пас рухро ба як тарафи тахта бурда ҳисоб кунед ки дар чанд катак метавонад ҳаракат кунад. дар мавриди дар марказ ҷойгир шудан ҳам ҳисоб бояд кард. дар акси ҳол шумора як хел мебарояд. фарзину рухро муҳраҳои арзишмандтарин мешуморанд. ҳар як муҳра аз якдигар бо арзишаш фарқ мекунад ва дар зинаҳои гуногун қарор мегиранд. дар бораи арзиши муҳраҳо мо кӯшиш мекунем дар барномаҳои минбаъда бароятон қисса кунем. танҳо дар хотир гиред ки фарзину рух муҳраҳои арзишмандтарин ба шумор мераванд. дар муҳраҳои арзишашон дуюмдараҷа фил ва асп қарор мегиранд. биёед дар бораи фил ҳарф мезанем. фил танҳо ба шакли диагоналӣ ҳаракат мекунад. агар аҳамият диҳед, фили мо дар майдони сиёҳ қарор дорад. ин маънои онро дорад ки ин фил танҳо ба шакли диагоналии майдонҳои сиёҳ ҳаракат мекунад. дар вақти оғози бозӣ ҳар як бозингар ду фил дорад ки якеаш дар майдони сафед ва дигараш дар майдони сиёҳ ҷойгир шудааст. ҳар яке аз онҳо бо диагонали ранги худ ҳаракат мекунанд ва дар тахтаи шоҳмот пеши роҳи якдигарро гирифта наметавонанд, яъне дар як майдон ҷой намегиранд. ин буд маълумот дар бораи ҳаракати фил. акнун ба асп мегузарем. асп ҳам дар баробари фил арзишаш дуюмдараҷа аст. асп танҳо аз рӯи гардиши махсуси худ ҳаракат мекунад. агар фарзину руху фил бо шакли диагоналӣ, уфуқӣ ва амудӣ тавонанд ҳаракат кунанд, асп бошад хатсайри худро дорад. вай бо шакли ҳарфи г ҳаракат мекунад, яъне ду майдон парида тоб мехӯрад. дар маркази майдон ҳам мисли дигар муҳраҳо имконияти гардишаш бештар аст. бубинед, дар ин ҷо самтҳои ҳаракати асп нишон дода шудааст. агар аҳамият дода бошед, аспи мо дар майдони сафед ҷойгир шудааст ва имкон дорад ба 8 майдон хоҳ сафед бошаду хоҳ сиёҳ ҳаракат кунад. яке аз хусусиятҳои фарқкунандаи асп ҳам дар ҳамин аст, яъне метавонад аз майдони сафед ба сиёҳ ва аз майдони сиёҳ ба сафед гардиш кунад. агар мо онро ба майдони сиёҳ барем, он гоҳ вай метавонад танҳо ба майдонҳои мувофиқи сафед ҳаракат кунад. хусусияти фарқкунандаи дигари асп дар он аст ки метавонад аз болои муҳраҳои дигар парида гардиш кунад. чунин хусусият танҳо хоси асп аст. дигар муҳраҳо ин гуна имкониятро надоранд. акнун дар бораи аз ҳама муҳраи камарзиштарин пиёда ҳарф мезанем. муҳраи пиёда танҳо ба пеш ҳаракат мекунад. имкони ба ақиб гардиш карданро надорад. як катак метавонад ҳаракат кунад. агар як чизро аҳамият дода бошем, 4 қатори уфуқӣ майдони муҳраҳои сафед ва 4 қатори уфуқии дигар майдонҳои муҳраҳои сиёҳанд. миёни катакҳои 4 ва 5 сарҳад ҳисобида мешавад. яъне пиёда то хати сарҳад имкони ҳаракат карданро дар мавриди аввали бозӣ доро аст. агар пиёда дар беи 2 бошад, метавонад ба беи 3 ва беи 4 ҳаракат кунад. ин ҳам яке аз қоидаҳои шоҳмот ба ҳисоб меравад. пиёда баъди гузашти сарҳад тез ҳаракат карда наметавонад,
یعنی تنها یک کتکی میتواند حرکت کند. اگر در رو بروی پیاده یک پیاده دیگر یا یگان مهره رقیب قرار گیرد، حرکت آن به اتمام میرسد. مثل اسب از بالای این مهره گذشته نمیتواند. خلاص به گردش یکدیگر مانع ایجاد میکنند. دیگر مهره‌های رقیب را هنگام روبرو شدن، یعنی صد راهشون برآمدن، فرو میبرند. یعنی رخ با شکل حرکت افقی و عمودی مهره‌های رقیب را فرو میبرد. فعل باشد به طور دیاگونالی، اسب از روی گردش حرف گ. پیاده تنها با طور حرکت دیاگونالی یک گردش میتواند مهره‌های رقیب را فرو برد. حرکتش باشد تنها به سمت پیش است. با همین خصوصیت از دیگر مهره‌ها فرق میکند. ببینید این پیاده در بی 4 قرار دارد. میتواند به بی 5 حرکت کند یا مهره رقیب را که در 3-5 جایگیر شده است فرو برد. هنگام قرار گرفتن در کتک‌های آخرین، یعنی میدان رقیب، پیاده امکان مبدل گشتن به دیگر مهره را پیدا می‌نماید. یکی از مقصدهای بازی هم در همین است که مهره از همه کم قوت‌ترین در رفت بازی هنگام به قطار آخرین رسیدن میتواند به مهره دلخواه پرقوت تبدیل یابد. بسیاری‌ها در این مورد مهره پرقوت‌ترین فرزین را انتخاب میکنند. این بود معلومات درباره طرز گردشی مهره‌ها و تخته شахمат. در برنامه‌های من بعد درباره دیگر خصوصیت‌های بازی شахمат و نازکی‌هایش به شما معلومات پیشنهاد می‌نماییم. پیگیری برنامه‌های تلویزیونی بهارستان باشید.